На буқачаҳои ёш 5000 гуфтеста, боз савдо мешава. Бозор чанд кад ака? 42, 43 то 45 бозор нарх кардааст. На гусалачаҳои ёш ғунаҷин 3000 гуфтеста, савдо мешава. Бозор 2600 нарх кардааст, 2600. На ғунаҷини ёш гусала нархаш 26 будааст, боз савдо мешава. Бозор 23 кардааст. И чанд пул ака? 4000. Чанд кад бозор? 34. Мана ғунаҷинчаи ала нархаш 4000, боз савдо мешава. Бозор 36 нарх кардааст. Амаки ира чанд кад? 26 20, 26 30 буқачара кардааст. И ғунаҷин а? Иш ғунаҷин будааст. Иша чанд кад? 22. Иша 22 кардааст бозор. 2200. Буқачаи ёш нархаш 5500, боз савдо мешавад. Бозор чанд кад ака? 47 50 бозор нарх кардааст. На буқачаҳои ёш гусала 4000 гуфтеста, боз савдо мешавад. Бозор 3000 кардеста мега. На ғунаҷино гусала ҷои пулгириш 25 будааст. Бозор 22 кардеста, ози додагиш нест. 2200. Ёш чанде ака? На ғунаҷини ёш, ғунаҷини зотӣ нархаш 36, боз савдо мешавад. Бозор 3000 нарх кардааст. 3000 кардеста мега. Ҳамаси өккиза? Четвёрта я? На буқачаҳои ёш гусалан 35, чорташ буқа, мана и дуташ ғунаҷина. 35 боз савдо мешавад. Бозор чанди кад ака? Бозори чӣ накардааст инора? Ай 3000 болотар омадагия, ягон чи хуш карда бигире мешавад. И ғунаҷино чанд пули ака? Чанди? Иш чи? И ғунаҷин 3,5. Бозор ишам 3000 кардааст. Ино савдо шидагиа мега, соҳибиш дар пешиш нест, барои ҳамқа намедонам нархша. На ғунаҷини зотӣ савдо шидааст 39 25, 3925 сомон харидааст. На ғунаҷино нархаш 4000, боз савдо мешавад. Чанд кадира бозор? 36 иша кад. И гусала чи? Буқача? Ғунаҷин? 18,5 гусаларо харидааст. 1850 сумда харидем мегам. Гусалаи ширмак. 5,5. 5,5. Қисира? 5500 боз савдо мешавад. Чанд кад бозор? 48 бозор нарх кардааст. Телефон номер мети ака? 919 87 77 41 41. Харидоро боша? Марҳамат. Адрес куҷо? Қирғон, шаҳри Бохтар. 48 ғунаҷини зотӣ. Чанд кад бозор? Чанд гуфтед? 4000. Бозор 4000 пурсидааст иша. Бозор ахир 48, 49, 4,5. Ғунаҷини хуназот. Буғиза чанд моҳа? Нав буқа рафтагӣ будааст, 2 моҳа, 3 моҳа. Бозор 49, 48 бозор нарх кардагай. 5,5 гуфтеста мана. 2 моҳа, 3 моҳа. 53 будааст. 2 моҳа, 3 моҳа буқа рафтагиай. 6,5-dan so'rayapti. На ғунаҷинои зотӣ Карпат иш 7,5 ҳазор будааст. На иш 7 ҳазор. 6,5-dan so'rayapti. 6,5, 6,5 бозор нарх киреста мега, оли надодааст. Қисирма якоя? Ҳардушам қисир, буғуз нест. Дута ғунаҷини зотӣ. Бозор? На ғунаҷини навбатимо. Қисира? Қисирай буғуз? Қисир, ғунаҷини қисир бозор 5 ҳазор нарх кардааст. И тарғел чи ака? Чанд кад бозор? Ибна тарғел 5 ҳазор, бозор 43, 44 нарх кардааст. На ғунаҷини зотӣ. Номаълумай буғузай қисир, шикамаш камтар партуфтага, мумкин ки буғуз боша. 8 ҳазор гуфтеста, бозор то 7 ҳазора нарх кардааст. 45 а? На ғунаҷини қисир а? Ғунаҷинои қисир. 5,5 ҳазор, иша бозор 45 када. И калониша чи? 6300 калониша бозор нарх кардааст. На ғунаҷинои қисир. Пародашон бад нест. 6 ҳазоре будааст, боз савдо мешавад. Қисирма ҳамаси? Қисирма bular? Ҳар сешам қисир будааст. Бозор nechidan qilyapti? Бозорам 56, 55. Qancha? Ҳар сеша 16,5 нарх кардааст бозор. Сетша якҷоя. Пародаи мана иш соз буданик. На гови гусаладор. Якум гусалаш ғунаҷин. Ҳаста 4-5 литр як рӯзда. Саҳар бега 2-3 литр примерно, аниқ намедонам мега. 8 ҳазор боз савдо мешава. Бозор чанд кад ака? 72 бозор нарх кардааст. Мана. Якум гусалаш майда майда синош. Гови гусаладори навбатимон нархаш 8,5 ҳазор. Сеюм гусалаш буқача ғунаҷин? Буқача. Шири чанд қа боша? 5 литр шир саҳар бега. Бозор чанд кад? 8 ҳазор бозор нарх кардааст. Иш чи ғунаҷин? Ғунаҷин 6 ҳазор. Ягонта гусала кардагия? Якта гусала кардага будааст. 6 ҳазор. Бозор чанд кад? 5 ҳазор иша бозор нарх кардааст. На гови гусаладори навбатимон сеюм гусалаш нархаш 15 ҳазор. Буқача ғунаҷин? Ғунаҷинча. Шириш чанд қа боша? 7-8 литр шир саҳар бега. Бозор чанд кадира? 13,5 бозор нарх кардааст. 888 87 98 14. 98 чанд ахиронаш? 14. 888 87 96 14 98 14. Харидоро боша, марҳамат. Адрес куҷо? Гаравти, а? Адрес Гаравти. Харидоро боша, марҳамат. На ғунаҷини ёш гусала зотӣ нархаш 3 ҳазор. Бозор чанд кад? 2900 бозор нарх кардааст. Чанд моҳа бошаи? Чанд моҳа? Қариби яксола. Гусалача. На ғунаҷино, дута ғунаҷин, мана зардаш 4 ҳазор, иш 5 ҳазор а? Савдо мешава бо. Чанди кад бозор? Иша зарда 35 кадагиян. Иша 4 ҳазор а? Калониша 4 ҳазор бозор нарх кардааст. На буқачаи ёш чанд моҳа ин? 4-5 моҳ. 4-5 моҳа. Чанд гуфтен, чанд кард? 33 бозор кардистай. 33 бозор кардааст. 36 37 гуфтистай. 36 37 ҷои пулгириш, а? Иношам буқа? Овай 37 бозор кард. Иша 37 кардааст. Ира чи? Кала. Иша соҳибиш набудааст. Яма шумо? Бозор 41 кардистай. Иша 41 бозор нарх кардааст. Ишам буқача. 46 муомила дорад. 46 муомилаш қати бозор 41 кадааст. Наи буқача 5000 савдо мешавад, бозор 5 моҳ гусала будааст, бозор 44 кадай надодааст.